салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд бародарои ғарибмон хоҳиш карданд ки яка 07 ба навор бигирам. Марҳамат бародаро, 07 беҳтарине ки бо хоси дили шумост. Бародаро, шумо чӣ мошине мехоҳед? Дар таги ҳамин видео дар комментария бинависед. Дар видеои навбатӣ пешкаши шумо мегардонем бародаро. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яка мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 бошад ки соли бароришаш 2011, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика дар ҳамҷасои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудиҳои напанавай, состояниш зури бадай қарор дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 32000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 211000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 51 11 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 бошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар ҳамҷасои мошин футаст. срочно мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудиҳои документош 10 моҳи дигар дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 17000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 112000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 66 88 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 бошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика дар ҳамҷасои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. мотор поли нав кардагӣ, коробка поли нав кардагӣ, салон тозаак. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 13500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 89000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 55 23 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 бошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика дар ҳамҷасои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудиҳои задагӣ, пусидагӣ, варидкардагӣ надорад. мошин беҳтарин ай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 10500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 69000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 37 1570. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 бошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотор 1.4, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика дар ҳамҷасои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салон кожни кардагӣ, документош тамом шудагӣ, боз савдо мешавад. мошин зури бадай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 25000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 165000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 00 54 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 бошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика дар ҳамҷасои мошин футаст. мошин 100% нахадвай ҳуҷҷатош то 12/11/2022. мошин беҳтарин мошина, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 13000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 85000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 22 51 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 бошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар ҳамҷасои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳуҷҷат дорад. мошин беҳтарин мошинай, ягон камбудӣ, задагӣ, пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 19500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 128000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907
28 87 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 8 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 1997, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар имҷосои мошин футаст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документош яксолаи, мошин боз савдо мешавад, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 20000 сомонӣ, ба рублиё зира гардонем 132000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 880 21 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 2007, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар имҷосои мошин футаст. срочно мошини фурӯшӣ, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, беҳуда занг назанед, илтимос, савдо мешавад, савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 19000 сомонӣ, ба рублиё зира гардонем 125000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 906 11 11 61. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 2007, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар имҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, задагӣ надорад, кузов тоза, документош танировкаш яксолаи, айпеш мошина бинед, иншоаллоҳ маъқултон мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 33000 сомонӣ, ба рублиё зира гардонем 217000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 66 10 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 2010, абиёи мотори 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар имҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат танировкаш 9 моҳаи, 4 баллон пачка, губка под паталлок, мошин тайёр аст. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 37000 сомонӣ, ба рублиё зира гардонем 244000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 501 60 52 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 2007, абиёи мотори 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар имҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин состояниш зури бадай, мошин бетаърифай, мошин беҳтаринай карочи. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 25000 сомонӣ, ба рублиё зира гардонем 165000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 20 99 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 1987, абиёи мотор 06, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар имҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин бекамбудия, айҷош заводид мешавад, мошин ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 12500 сомонӣ, ба рублиё зира гардонем 82000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 33 00 43. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 1990, абиёи мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар имҷосои мошин футаст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад, мошин на панавай, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 12000 сомонӣ, ба рублиё зира гардонем 79000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 887 00 01 72. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 2008, абиёи мотори 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар имҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин бекамбудия, задагӣ пусидагӣ надорад, мошин дар состоянии беҳтарин аст. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 33500 сомонӣ, ба рублиё зира гардонем 220000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 02 81 40. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشین فروشی ما وز 2107 باشد که سالی برای 2003 آبیو موتور 1.6 سوزش بارش بنزین گاز коробка передачаш механика дар амҷозҳои мошин است. ماشین در سیستانی بهترین قرار دارد. ماشین زوری بدای بالوناش نوای مگنیتوفون دیسک خداوی خوبه قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 18000 سومانی با روبل زیرا گردانیم 118000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 937 52 53 53. معلومات بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.